салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Хеле ки ба шумо гуфтем ки мо суҳбатҳои озод мегузаронем ва инчунин навбат расид ки бо яке аз варзишгарони ҷавони тоҷик ки дар 176 давлати дунё бигем ватани азизамонро муаррифӣ кардан ва парчами ватанамонро боло бардоштанд, хостем бо Шарипов Саъдӣ суҳбати озод гузаронем. Хуш омадӣ бародар. Якум аз саломатии шумо мепурсем. Саломатӣ чӣ хеле? Саломатӣ шукри Худо соза якас. Ай Худо нааз бошен. Барои ки саломатӣ набоша, қакори мо беҳудае. Барои ҳамин якум аз саломатӣ мепурсем. Каме ҳам бошад дар бораи худат муаррифӣ кун. Ман Шариф Саъдӣ аз ноҳияи Фархор, донишҷӯи донишкадаи тарбияти ҷисмонӣ ҳастам. Ҳоло дар курси сеюм мехонам. Давом дорад? Чанд соли дига мехонед? 2 соли дига насиб боша. Соли таваллуд чанде? 1998. 1998. Бале. Ва дар ин қадар синну соли ҷавонӣ бигем аллакай дар 176 давлати ҷаҳон парчамонро баланд бардошт ва мо хостем ки ин бародарро ҳамаи шумо шиноседу бародаронро бо дастгирӣ кунем ки зиёдтар шавад. Хуш, мо барои шумо якчанд суол тайёр кардем. Омода бошӣ дар бораи ҳамин варзиш. Якчанд суол тайёр кардем. Омода бошӣ, мегзарем ба қисми саволҳо. Якум саволи мо: таваҷҷӯҳи ҷавонон дар муҳорибаи танбатан. Айни ҳол ҷавонони мо дар муҳорибаҳои танбатан аксаран ҷавонон ба толорҳои варзишӣ мераванд ки тамрин кунанд ва обрӯи миллати тоҷикро баланд бардоранд. Бисёр ҳастанд ай ҷавонои худ? Бале, бисёр. Мера мисол варзишгоҳ мера, мисол дигар ҷо мера, мебинӣ ки варзишгарони ҷавони мо яъне ҳаракат кардастанд ки ба пулаҳои баланд расанд ва парчами ватанамонро боз ҳам баландтар кунанд. Бале, ҳастанд варзишгаро бисёр ҳастанд. Синни солшон аз чанд то чандае? 12-14 мезананд, 15-18 35 боло мезананд. Мо дар як мусобиқае ки ба дигар давлат сафар мекунем то 18-20 нафар варзишгар меравад. Хуш, саломат бошӣ. Дуюм саволи мо ҳамин аст ки тамрин дар кадом соатҳо хубтар аст? Яъне соат дорад ки ҳамин вақт бояд машқ? Бале, субҳи барвақт метавонӣ тамрин кунӣ, ба саломатӣ фоида дорад ва бегоҳ ҳам чихеле ки мегӯянд варзиш гарави саломатист. Сеюм саволи мо ҳамин аст ки масъалаи хурду хӯрок дар тамрин оё танзим дорад ё не? Бале. Мисол вақти махсус дорад ки ҳамин хӯрока ҳамин соат да бихӯред? Бале, махсус дорад. хӯрокҳои ғизонок бояд мақсад сервитамин бошад, серғизо бошад ки бояд варзишгар ҳамин хӯрокҳоро истеъмол кунад. Ана аз ҳамин мисол саволҳое ки мисол ба миён меояд, ана ҳамин савол аст. Оё истифодаи доруворӣ барои қавитар шудан ё ин ки азимҷуса шудани варзишгарон ба саломатӣ зарар дорад ё не? Бале, зарар дорад. Ман дар тамоми
неки зарар дорад, инсонро безуриёт мекунад. Мардум خودت عموما استفاده بردی یا استفода نه؟ бурдагӣ нестам. Ман чӣ хеле ки ман фикр мекунам, қуввае ки худованд медиҳад. با دیگه ها؟ خود подписай сакне а من нигоҳ мекунам байча ҳамун лайк ҳоли ҳамун поён дай лайк ҳамун поён дай шит чиликта дар болош бумон монди сахт буҷукша ки пичақ шава. سوال دیگری ما همین است که شاه جایزه های شما در مسابقه های جمهوریوی و بیرون از آن. мо дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва мусобиқаҳои берун аз кишвар бисёр медалу сертификату дипломҳо дорем ما همه‌شون رو با شما نوار میگیریم نشان میدیم ва ҳастанд номзади устоди варзишӣ ва международни мастер спорт дорам аз намуди муайтай кикбоксинги ҷумҳурӣ ҳаст бо диплому сертификат ҳамин хел تو شهادتنامه то шаҳодатнома. бале حاضر چیکار میکنین؟ ҳозир ман мураббӣ ҳастам, мураббии ҳами бокси тойландӣ дарс медиҳам. بوکسی تایلندی. خوش و خودت که مثال ورزشگری از همین ورزشگران شما کدومشون رو بسیار دستگیر میکنید و مخلصی اون هستید؟ ман бештар устодам шариф саймуҳаммад самандар аст ки ӯ ҳам дар вазни 71 кило варзишгари хуб аст ва дигар давлатҳо сафар дорад ва ҷалилов сангалӣ аст ки ӯ ҳам варзишгари хуб аст, забиров сиёвуш, шариф шаҳрёр, инҳо варзишгарои мо ҳастанд ки بیرون از تاجیکستان؟ берун аз тоҷикистон. ман мухлиси буакав ҳастам. буакав банчамек шоҳи муайтай мешавад. از کجا است؟ тайланд. از تایلند. در همین ساحه شما کمبودی دارید یا نه؟ ҳар як инсон бекамбудӣ намешавад ва мо кӯшиш мекунем ки камбудиҳои худро ислоҳ кунем. بهترین تشکر زیاد. خوش برای تماشابینان کانال همنوا چی توصیه می‌کنید؟ тавсияи мо ба ҳамаи подписчикои канали ҳамнаво ҳамин аст ки ҳамеша тамрин кунанд ва варзишро беҳад дӯст доранд. دوست دارم. سلامت باشید. شما در چند دولت جهان اشتراک کردید؟ мо дар бисёр давлатҳо иштирок кардаем. Россия, Беларусия, Туркия, Туркменистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Германия, Эрон, Хитой. бисёр ҳастанд давлатҳое ки иштирок кардаем. خوش در بین انا همین قدر دولت ها در کدام دولتش جای اول رو گرفته؟ дар Тайланд, дар шаҳри Бангкок ман соли 2018 дар чемпионати ҷаҳон сазовори ҷои аввал гаштам ва парчами тоҷикистонро баланд вардоштам. خوش در بین همین قدر سوال ها یکی از سوال هایی که بسیار به مردم جالب است این سوال درباره سپانسر یعنی سرپرست. سرپرست شما کی است؟ ҳамаи федератсияи муайтаи ҷумҳурии тоҷикистон мирзоалӣ ҷалилов аст ки моро сарпарастӣ мекунад ва дигар давлатҳо мусобиқа мебаранд. از طرف دولت؟ аз тарафи давлат бале моро дастгирӣ мекунанд аз тарафи давлат ва мусобиқо иштирок мекунем дар мусобиқаҳои дигар давлат. چند سال شد در همین ساحه مشغولی یعنی تمرین میکنی؟ ман тӯли 8 сол аст ки дар ҳамин намуди варзиш машқ мекунам, тамрин мекунам. و شده که یگان زمان شد که مثال بگوی که من دیگه همین مشق نمیکنم همین تمرین نمیکنم بس میکنم میپرتم؟ бале мешавад. дар мусобиқаҳое ҳаст ки мо иштирок мекунем баъд бойдади дилшикаста мешавем мегӯй ман басш мекунам бо намешавад бо меои машқ мекунем. یکی صبر میکنی دوام میتی اینقدر با پیش رفتیم. машқ кардем баъд мусобиқаҳо рафтем. خوش یکی از سوال های ما همین است که مثال در بین انا همین قدر دولت هایی که تو گشتی مسابقه کردی مثال در بین انا همین قدر دولت ها شد که مثال حریفی تو بقوت تر باشه از خودت و تو غالب برآمدی؟ бале дар шаҳри подшоҳии Тайланд дар шаҳри Бангкок ман иштирок карда будам 2018 ва муорибаячии ман аз шаҳри Тайланд буд ки ӯ хеле пурзур буд, қуввааш зур буд. ман бо ӯ иштирок кардам дар мусобиқа. ман ӯро мағлуб кардам. وزنی چند بودی؟ 60 кило. 60 کیلو. дар вазни 60 кило ҳардум هر تون 60 کیلویی بودین و غالب برآمدین. ғолиб баромадам. ӯ ҳам бисёр
ҳарифи бақувват буд. ана ҳамон бое ки дар Таиланд ки ҳарифи ту пурқувват буд, наворуш ҳаста ки тамошо кунем? бале ҳаст, наворуш ҳастааст, метавонед тамошо кунед. ҳозир тамошо кунем. буд хуш, дар байни 176 давлат ҷои аввалро гирифтӣ. Дар бораи ана ҳамон вақте ки ту рафтӣ ҷои аввалро гирифтӣ, чӣ гуфтанӣ дорӣ? ман дар мусобиқаи Беларусия иштирок кардам ва 4 ҳарифи худро мағлуб кардам, ки дар он мусобиқа ман ҷои аввалро гирифтам ва сазовори медали тилло гаштам. хуш, мо меравед ба дигар давлатҳо барои мусобиқа меравед ва ғолиб мегардед, меоед. Аз он ҷо шуморо дар Тоҷикистон чӣ хел пешвоз мегиранд? моро дар Тоҷикистон хуб пешвоз мегиранд ва мо миннатдор ҳастем, ки моро пешвоз мегиранд, ва дастгирӣ мекунанд. Бале. саломат бошед. Як саволи дигари мо ҳамин аст, ки оё дар дигар давлатҳо меравӣ, ҳарифи худат синни солаш аз ту калон аст ё не? бале, будак дар Казан дар ҷоми ҷаҳон буд, ки ман дар он ҷо иштирок кардам ва ҳарифи ман соли 2016 иштирок кардам. Ман 18 сола будам, вале ҳарифи ман 28 сола буд. Аз Франсия ғолиб баромадам. бой ҳастааст, метавонанд тамошо кунанд. барои мухлисони канали Ҳамнаво ягон тахфиф дорад? бале, тахфиф дорад. агар мухлисони Ҳамнаво агар хоҳиш дошта бошанд тамрин кунанд, бале, мо ба хотири шумо Ака Али Акбар мо онҳоро скидка ҳаст, иншоалло дастгиришон мекунем. ина бародар ваъда дод. чӣ хеле ки мебинен кадомед ки ба ҳамин варзиши ки ҳамин бародар бокси тайландӣ мисол машғул шудан мехоҳад ё ки ҳаракат кардан мехоҳад, ҳатман ба ман алоқа бароед ва ман ҳамин бародарда шуморо равон мекунам. меравен аз канали Ҳамнаво суҳбат мекунем, ба шумо тахфиф ё ин ки скидка мекунанд. дар охир барои подписчикон, яъне тамошобинони канали Ҳамнаво чӣ гуфтанед? ташаккур. ман ба обуначиёни канали Ҳамнаво салом мегӯям ва ба онҳо, махсус ба ғарибачаҳое ки дар Россия кор мекунанд, соғ саломат биёянд ба ватан, зинда бошанд. саломат бошен ва суҳбати озоди мо ба поён расид. ташаккури зиёд мегӯем ба бародар Саъдӣ ки таклифи моро ҳам рад накарданд ва мо шиштем суҳбати озодамонро гузарондем. ва саволҳо бошад ҳатман нависанд, дар комментариҳо нависен. чӣ хизмат ки бошад, мисол дар бораи варзиш, ҳамашро бародар Саъдӣ мефаҳмонад. албатта ки бо дастгирии шумо мешавад. видеоро ҳатман дар имо, ватсап ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед. зиндаву саломат бошед. ҳамеша бо канали мо бимонед. ҳатман чӣ монанд? лайк монанд, ки дигарон ҳам тамошо кунанд. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад.